салом дӯстон, айни замон дар чортут қарор дорем. Поёни политехникум, ноҳияи Сино. Аз ин тараф худи политехникум дар инҷо бошад, дарвозаи чортут. Ва аз ин тараф роҳи нав чорраҳа. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, назди роҳи мошингар, наздики раи калон, якум гардиш неву, дуюм гардиш. бисёре бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед то ҳавлия ҳама раҳо асфалт мебошад ва аз ин тараф роҳ давомуш гипразем аст. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон ман ҳамин ҳавлӣ мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед дар назди роҳи калон, роҳи мошингар ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. чӣ хеле ки мебинед ҳавлии калон аст. заминаш 4 кунҷа мебошад. дӯстони азиз, иборат аз 12.5 сотих замин. бениҳоят як ҳавлии калон аст, замини калон дорад. ва чӣ хеле ки мебинед дар ҳавлӣ бинои истиқоматиам ҳаст. ин бинои истиқоматӣ, бинои асосӣ, дар ин бино 5 зархона ҳасту боз бинои иловагӣ ҳаст ки дар он ҷо боз 3 ҳуҷраи дигар аст. дӯстони азиз, аммо чӣ хеле ки мебинед биноҳо дар на он қадар ҳолати хуб қарор доранд. барои ҳамин шумо метавонед ҳавлиро харидорӣ карда биноҳоро чапа кунеду ба ҳазур як бинои иловагии нав бардоред. дӯстони азиз, чунки чӣ хеле ки мебинед замини калон аст. ба ҳазур метавонед дар ин кунҷ ё ки дар ин кунҷ ё ки дар ин тараф ягон як бинои калон бардоред. на танҳо як бинои иловагӣ ҳам ба ҳазур метавонед бардошта ва боз як боғчаи калон кунед. дӯстони азиз, ё ин ки агар нахоҳед ҳамаи ҳамин ҳавлиро якбора харидорӣ карда, метавонед дӯстони азиз як қисми ҳавлиро харидорӣ карда. чӣ хеле ки гуфтем, ҳавлӣ дар умум иборат аз 12.5 сотих замин мебошад. шумо метавонед ними ҳавлиро харидорӣ кунед, яъне 6.5 сотихро ё ин ки 7 сотих заминро. ин имконият ҳам ҳаст. барои ҳамин марҳамат метавонед ба соҳиби хона муроҷиат кунед. метавонед аз ин байн тақсим кунеду як тарафашро харидорӣ намоед. ё ин ки агар акав додар бошед, метавонед ҳардутон дар як ҷоягӣ ин ҳавлиро харидорӣ кунед. албатта ки дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ дар ҳолате ки шумо ҳамаи ҳамин ҳавлиро харидорӣ мекунед, хубтар, нақстар, арзонтар мешавад, савдо карда мешавад, назар ба оне ки шумо ними ҳавлиро харидорӣ мекунед. дар любой ҳолат, дар ҳар ҳолате ки шумо харидорӣ мекунед, албатта ки нархи ҳавлӣ савдо мешавад. аммо агар шумо ҳамаи ҳавлиро харидорӣ кунед якбора нақдӣ, албатта савдо боз ҳам хубтар мешавад. ҳавлӣ дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. дӯстони азиз, назди роҳи калон дар ҷойгир мебошад. чӣ хеле дидед наздики раи калон, назди роҳи калон. минтақаи чортут аст, камтар болотар политехникум. аз ин тараф дӯстони азиз, агар мо поён равем, дар он ҷо роҳи нав мешавад, чорраҳа ва ба ҳар кунҷи шаҳр рафта метавонед. ҳам ба тарафи гипразем, ин тараф ба тарафи балх, тарафи ростакӣ, ба тарафи шаҳри ҳисорам роҳ ҳаст. дӯстони азиз, хулас минтақаи беҳтарин аст. бо транспорт, яъне бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ умуман мушкилӣ нест. мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. акнун оиди нархи хона гап мезанем. нархи хона, дӯстони азиз, дар ҳамин минтақа як сотих замин нархаш $14,000 мебошад. аммо соҳиби хона аз сабабе ки хонаи срочно фурӯхтестанд, заруран срочно пул лозим аст, $1,000 сари як сотих замин арзонтар кардагияд. не $14,000 неву $13,000 як сотих замин фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, албатта қайд мекунем, хотиррасон мекунем, фаромӯш накунед, ҳамаи хариду фурӯш дар канали Дом TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рублро мо танҳо барои фаҳмидани шумо мегӯем. дӯстони азиз, ҳамаи хариду фурӯш фақат бо қурби давлатӣ тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон. марҳамат дӯстони гиромӣ. хубиҳои ин ҳавлиро боз як бори дигар такрор мекунем. якум хубияш 4 кунҷа аст. дӯстони азиз, ба ҳазур метавонед чӣ хеле ки ба шумо махбул аст тақсимаш кунед. дуюм хубияш
дар он мебошад ки дар наздики раи калон, раи мошингард назди раи калон ҷойгир аст. сеюм хубияш дар он аст ки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. чорум хубияш дар он аст ки ҳамаи ҳуҷҷатҳош 100% тайёранд. дӯстони азиз, мебиёед бе ягон кори зиёдӣ ҳавлиро харидорӣ менамоед. панҷум хубияш дар он аст ки метавонед, агар зӯратон нарасад, метавонед ҳамаи ҳавлиро харидорӣ накарда фақат як қисмашро харидорӣ кунед. ё ин ки агар соҳибкор бошед, метавонед ҳамаи ҳамин ҳавлиро харидорӣ карда чанд қисм замин тақсим кунеду биноҳо бардошта бо маблағи хуб фурӯшеду бениҳоят як даромади хуб ба даст оред. ин вариант ҳам ҳаст. ё ин ки агар чанд акалодар бошад, метавонед ҳамаи ҳамин замини калонро харидорӣ карда боз як чанд қисм ҳавлӣ тақсим кунед ва ҳамаи ҳамин авлоди калонатон дар як ҷо зиндагӣ кунед. дӯстони азиз, албатта ҳамаша тақсим мекунед ва як обши двор мешавад, як дарвозаи обши мешавад. хулас фаҳмондан лозим нест, одами мефаҳмидагӣ худаш медонад чӣ хандакор. марҳамат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор худо нигарбон.